Я борига ассалому алейкум мардуми шарифи Тоҷикистон. Насиб боша баъда Иди Қурбон рӯзои 8-9 ман группаи бисёри экстремистора дар эфирам даъват мекунам. Именно барои Муҳаммадиқбой Садриддин. Имрӯзо Муҳаммадиқбой Садриддин як продажный журналист отказ кардесае ки ман дар эфиром ягон картаи Сбербанк мондагӣ нестам. Ҳукумат тӯҳмат кардесае, мардума просто так бурда маҳкам кардесае. Группаи бисёр экстремистор. Ман ном насабам Исақов Аюб, тарафдори ҳукумат будам и то охирам мерам. Группаи бисёр экстремистор. Шумо демократа мехоҳед ку, но ба ном демократа мехоҳед. Пешакӣ мегӯмтон, ё шумо мара даъват кунед, ё ки ман шуморо даъват мекунам. Ман мебурам гап мезанам, но дисти ман дар бисёр чиҳо аст. Кадом моҳ, кадом сол ба печатш. Группаи бисёр экстремистор. Рӯзи 8-9 мо эфирро во мехӯрем. Ва ман мегӯм экстремизм, терроризм чист. Мефаҳмонам шуморо. Хорошо, группаи бисёр экстремистор. Исақов Аюб дига хаб намекунад. Ҳазорон нафарро бурдем маҳкам кардем, ва имрӯз изона кашида мебурем мегӯем ки ҳукумат тӯҳмат кардесае. Ҳукумат мардума бурда просто так маҳкам кардесааст. Ай даҳани худтон буромагӣ аст. Суханое ки мо да пул рӯй кунем. Чанд картатонро ман маҳкам кардам, лекин шумо боб роварден мондем. Ман медонистам ки рӯзеш мешава шумо отказ мекунем ба ном мухолифи тоҷик. Группаи бисёр экстремистор. Ман шуморо дар эфирам интизор ҳастам. Як ҷон ташаккур дӯстони азиз. Ман чанд бор гуфтагӣ будам ки экстремизм, терроризм ай даҳани худаш тир мехӯрад. Группаи бисёр экстремистор. Ман ба факт далел гап мезанам. Ман шуморо интизор ҳастам дар эфир. Охири гапам чӣ гуфтанӣ ҳастам? Группаи бисёр экстремистор. Ман қат шумо гап мезанам. Ҳамин хеле аст, но як-ду моши гап назадисам. Ман қати ҳамат гап мезанам. И ба ном мухолифат, и ба ном муҷоҳидат. Худтон гуфтагӣ будем ки Исақов Аюб именно барои бехатири Муҳаммадӣ мара бисёр голос мондем ки мардум шуморо шикоят кардиянд ки моро фаҳм кардесае. Мара сахт алам кард ки шумо ки ҳастед ки мардум шумо да мебурояд. Вот ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. Мардума забз кардагӣ ҳастанд. Ман бисёр чора фикр мекунам, баъд мебурам гап мезанам. Сад афсӯс.